хонаи чанд ситораи Голливуд дар Лос-Анҷелес оташ гирифт. Перис Ҳилтон, Ҷемили Куртис, Ҷеймс Вуд, Менди Мур, Марк Ҳамил, Мария Шрайвер ва боз чанд ситораи дигари Голливуд бар асари сӯхтори шадид, ки дар Амрико ба вуқӯъ пайваст, аз хонаҳои боҳашамати худ маҳрум гаштанд. Дар ин бора расонаҳои ҷаҳонӣ хабар доданд. Сӯхтор дар як маҳаллаи машҳури шаҳри Лос-Анҷелес, ки бештар сарватмандон ва одамони машҳур дар он ҷо зиндагӣ мекунанд, сар зада, хонаи чанд ситораи кино ва телевизионии Амрикоро низ оташ фаро гирифтааст. Тавре нашрияҳои амрикоӣ хабар доданд, зимни сӯхтор манзили ҳунарпешаи маъруф Билли Кристал дар маҳаллаи Pacific Palisades оташ гирифтааст. Хонаҳои боҳашамати Перис Ҳилтон, Ҷеймс Вуд, Менди Мур, Ҷемили Куртс, Мария Шрайвер ва Марк Ҳамил низ ба коми оташ рафтанд. Ҳар як хонаи оташгирифтаи ситораҳои амрикоӣ ба ҳисоби миёна 4-5 миллион доллар арзиш доштанд. Ёдрас мешавем, ки сӯхтори мудҳиш рӯзи 7 январ сар зада теъдоди 30 000 нафар ба ҷойҳои амн кӯчонида шуданд.